салом алейкум дӯстон бардарон тамошобинони канали аҳли ютуб хуш омадем ба канали меҳмон канали Қодиров Саид Бурҳон бардаро боз ҳам гоҳи фурӯшӣ гоҳи гусоладор ба хотири шумо дӯстон бисёрӣ гуфтем ягон шветои калон парто карпат парто ина дӯстон тасмим гирифтем ди сараиҷа як сар шведи тоза масалан шведи тоза гиштак ҷавоб мегем гарантия дора бардарон якта дига карпат кадоми канали мо да меҳмона лайк подписация кунед ёдаш набуроя ина стопку подписация ку лайк абзанд комментарий хуб навид бо мо шумо да гоҳи хуб пешниҳод мекунем мана бардор иҷа дита анами аввал швета дандон шӯйкой иҷа якта дига ҳастай сағирак ҳастай бардор бара дандон шӯйкой ин иҷа ҳастай ва ҳо вайда ваям фурӯшай биё дандон шӯйкой мана дӯстон дидасен фикрҳои шумо бардаро ба я азур қабидакша дӯстон дидасен фикри шумо қапш мана дӯстон биё мекаши ябора прамой дӯстон хайла дандонош даден мекашан шумо бинен бениҳоят гоҳи калонай мана дӯстон танкара кашидасай тамошо кунен гоҳ бинен чанқа калон ай пеш ҳаминам калонай бардаро хушру тамошо кунен о пиша бинен мана гоҳи калонай чочупари нақ бикаш ҳамусу бикаш чочупариш нақ зай дӯстон пишам зурай халтаи синашам зурай бардаро мана шведи тоза бардаро мана дӯстон гусолаша биёхи бардаро намешава мақсад вазбинай бардаро гусолаш дӯстон тамошо кунед анам тарафи соягӣ аб бибарам субар я тарафи соягӣ дам бибинан ки афтода буд мана тамошо кунед шведи тоза бардаро моли бениҳоят моли зурай мана бардаро неки аҳли ба тамоми санъат чая аҳлиш о дӯстон мана десе бардаро тамошо кунед ана аҳли 100% гарантия ҳаста мана бардаро десен гусолака булдог бардаро я кашиш тавон ҷои сиёнка ҷӯшидам мана бардаро хайна то метанша гусолакаш вазбинай дӯстон мақсад хуш карданда қиинай мана бардаро ҳамаси нимола бинед ҳама тарафи гоҳо бинед гоҳ бениҳоят гоҳи калонай танка ина гусолакшан гусолаки зурай мана карпата бинед швед анамҷада буҷушен улумишку мана бардор улуменан шумо бинед ҳамина ҷӯшидан ҳамаша тамошо кунед ҳамин шведи калон гуфтесен шири кахшурдор ина бардаро мо ба хотири шумо ҳам гоҳи калон ёфтем дӯстон ҳастаи сари замина ба ғизо бисёр ҳам шветҳои зур ҳастай сари синай бардаро мана дӯстон шумо тамошо кунед бардаро дидасен ки бандиш дар болоша ина гусолака дидасен ишке гоҳо қабидаги нестен гусола лесида хоҳай ҷӯшидасай ди чочи аввалиш якум чочиш ин шогирда наовардем профессионала дида будем ки гоҳи чорнипёсра чӣ хел ҷӯшид наомадаги ина хай ҷӯшидасай шумо тамошо кунед то ҳамин имкон хай меҷӯям мана сеюм чочиш мана бардор аҳлишта осон ҷӯшишта шата занашта ҷавоб мегем дӯстон хеди даста буҷӯшиш бо монда мана бардор десен ҳар чошош қоидаи кор мекунад бардор мана дӯстон пешангиёш тамошо кунед диден ҳеҷ ки қабдагӣ нестай бо ақибангиёро бо буҷӯш мана дӯстон ана меёра я буҷӯш ақибангиёро бинем тамом мана дӯстон басай мана шир шаден тоза шидага дӯстон мана бардаро дидасен иш ки қабдагӣ нестай ина бо худам меҷӯшум дӯстон шумо тамошо кунед дидасен дӯстон ин ҳар чочош қоидави кор мекунад мана бардаро мана дӯстон ям мекашанд тамом номраи телефон 911 21 72 21 адрес хӯросон дар сафка тамом ноҳия дорем бардаро занг задам гирен ҳами ноҳияи бардаро тарафи ғарм занг задам гирен дар сафка мекунем занг задам гирен дӯстон тарафи ҳамун ғарм мақсад нуробод 400 тарафи ҳамусу тоҷикобод занг задам гирем мо дар сафкаро сар кардем бардаро полни ме иҷа диим гоҳ ҳастай карпата нишон метем шумо да ина бардаро халтаи синаша бинед мана бардаро диден диим ғуноҷинай бардаро карпатай тоза карпатай бардаро мана дӯстон дандоноша нишон метам шумо бибинед гӯшкои дандоноша мана дидасен дандоноша ина дандонои гусал исида дандонои гусалагиам дора ина майда ина тара навка мана дӯстон фикрҳои шумо бардаро мана дӯстон ғуноҷи навози мекашанд шумо бинед
мана дӯстон шумо тамошо кунед кашидаи сай ғуноҷинай о мана бардаро чӯчпарша бинед ҳамҷода бесенака оз инамёро сиёнка мекунем баъд мебинем бардаро ина гохар омадай дӯстон мана карпата бинем бардаро тамошо кунед мана бардаро гашти мола бинем карпати нағзай чӯчпарашам нағзай бардаро мана дӯстон ҳама тарафи гоҳо бинем мана дӯстон тамошо кунед улумка дестай ҳозир меҷӯшанд шумо бинед бардаро мана мана дӯстон тамошо кунед ду чоча аввалша ҷӯшида сай ҳар чочош қоидаи кор мена аҳлишта шарта занаша осон ҷӯшида ҷавоб мегем бардаро чоча дигари чочоша буҷӯш бо ақиба ангёра мана бардаро дигари чочош ҳар чочош қоидаи кор мена тамошо кунед бардаро шишки қадбигинеста ина гова мана биё шиша нишон тед шиша тоза мана дӯстон дидесен не қачак сағира бардарои фурӯши адел наста мақсад фурӯшӣ мешавад дидесен лӯбои гов мемака саломатишда ҷавоб мекунем саломатишда ҷавоб мегем бардаро дидесен мана дӯстон фурӯши бардаро бардаро мезгарем нархошонда дӯстон мана дидесен швети якум гов бардаро ина золак шадден нархира мо мондем бардаро 20000 як чизак мехамем мақсад муомила менем дастафка менем бардаро баъд дӯстон шумо мақсад нарх навора бибинем бозора агар бихоем ки нарх навора бибинен ина канали нав биромадага канали нав таъсисай ҳар бозор ма худам нигоҳ менем бозороро сиёнка менем мақсад канали муҳаммад 3.0 бардаро муҳаммад 3.0 бизанед мебуроед дӯстон бозороро сиёнка мекунед ҳама нарх навора бинед баъд инамёро ма дар чанд расонаҳо дидам мақсад каналҳоро дидагим бардаро ина хели говора 20000 мақсад 35000 25000 ҳам 30 хулоса боло мегам майна бардаро 20000 мегум мақсад гоҳи хони химай ма ячи мемонам мақсад ҳам зиндагӣ пеш мере тамом дӯстон ба хотири шумо якумш 20000 ячи муомила дастафка дорам мезгарем дуюмишта бардаро дидесен гусолакира ден гусолаки ғуноҷин айвай навозиранги нишон дадем гусолаш биқа буд бо ду тара як савдо накунем бардаро мақсад инаи адел най кати очаш нархира мо мондем 16000 ҳо вай адел нархай майли қабулай ду тара як савдо кунем нархи кати ҳарду 16000 вай адел мақсад савдо кунем бардаро 16 ячи муомила дастафка бардаро мана дӯстон дидесем буқачака бардаро ира нархира мо мондем 3000 муомила мекунем дастафка менем кати ҳамё дастафка менем хулоса кадом бигира мақсад гаранти метем акиданашта ина бардаро диден саломатишта ҷо мегем ина бардаро то наворанда худо нигавонатон касб курамтон барҳол мехоҳам бигзорам мо гоҳи хуб шавин адонаи лайка бизанен гова дидесен беҳтарин гова